ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи далери офисиал. дӯстони азиз, мо дар навори имрӯза боз якчанд намо мошинҳои нав қабул кардем. ба шумо пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон. Агар шумо ҳам хеле хона, мошин, замин, квартира, ягон техника компания доред, марҳамат сурат маълумотша дар ватсап мо равона намоед. мо дар видеои байнда дар экран мегузорем. фикру ақидаи худро дар комментар нависед дӯстон. ва шумо аз куҷои Торкистон кадом намо мошинҳо лозим аст, мо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем. имрӯз 1000 баробар ба 119 сомонӣ. ба видеонавор лайк гузоред дӯстони азиз. ба канал обуна шавед ҳатман. канали моро ба дигарон тавсия диҳед. мошинҳои нав қабул мекунем. фақат мо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем дӯстони азиз. мегзарем ба эълони мошинҳо ба ҳамаи шумо дӯстони азиз тамошои фароғат. якум мошини фурӯши дӯстони азиз, Opel Hatchback айни ҳол дар тарафҳои ҳисор қарор дорад. нархаш 24000 сомонӣ. ҳамин яка бениҳоят хоҳиш кардан ки мошина бифурӯшем. иҷа дим бораи рекламаш кесем мошинчара. бардорае ки Opel хар ҳастен дар комментария бисёр хоҳиш мекунем, боз занг мезанем маромат барои шумо Opel Hatchback. сӯзишвориш газ бензин бардоро. солиш 97 сол, моториш 1.6 литр, коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин дар ҳаминҷа мондагӣ 900 07 93 07 занг занед. аз номи сомонаи далери офисиал бигем ки ака мо ай канал далери офисиал занг занед, шумо дар мо гуфтагим ҳатман скидка мекунад. ватсап дорад ҳамин рақамҳо. 4 та баллони 70-80% дорам. мошин мега газ бензин кор мекунад, на ходои корочи. срочно сум дар корай. солиш корочи 93 не ки гирифтан полни 97 кардаган мошинчара. дар тарафҳои ҳисораи мошин 4 баллони рамашкадор мега. хулоса ҳама тарафа 100% маромат, занг занед, боз муомила кунед, арзон када бигиред дӯстон азиз. Mercedes сечка караванаш 98 сол 68000 сомон мега. Абагирев сидени кондиционер ҳамаш кор мекарда. Ин мотор чанд ака? 1.8 усули мега. Универсали мега купка сот ба нафам ростигап. ин расход чанд ака? ин расходш экана. чанд та мега? Бензин 10 метр газ катяка ба кондиционер 85 зиёд мега. 85 зиёд мега газ кади мега ба кондиционер зиёд мекашта. расходш 120 мегарда мега газ кади. караванш ити светош бо металлика бачо. тамошо кунед. Mercedes караванша барои аптека дору поруда кашиданда зурайда магазинда холатш хуб метавода. дарои пеш 12 дардagi як мошина дорад. дараш электропакет, коробкаш механик, магнитофон. ина тамошо ки мошинчара сканкош хичай вохел монда шудаги нест. дарои оқиф ручной. ина салон. тамошо кун сканкоя салон 68000 сомон мега. авадаш ина дискои худаш рамашка баллон. рақамҳои телефонда чанд гуфта ака? 553 62 93 ин алиши аста ака вариант? мошини арзон бутано ягон мошина. ина бачаҳо вариант буда. хулос занг зан ака чақчақ куне. сумкади ҳам мегзара, алиши ҳам буда бачаҳо. ин мошини фурӯши дӯстони азиз Opel Vectra B. ин Opelча дар ҳолати хуби техника қарор дорад. нархаш 28500 сомонӣ. дар тарафҳои ваҳдат ай дӯстони азиз. сӯзишвориш бензин газ. мошинча дар ҳолати хубай гарочи баллонош нав фасон, дарунаш тоза кушод, оинаош хушрӯ, аккумулятораш нав, моторош хушрӯак, ҳама тарафа хулоса мошинчаи хубай. 28500 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ. солиш 96 солай. моториш 1.6 литрай. рақамҳои соҳиби мошинам дар ҳаминҷо мондагием. рақамҳоша занг занем, боз муомила кунед. коробка передачи механика. мошина ҳам видиш маълума ки мошинчаи хубай. боз маълумоти иловагира метавонед аз ҳамин рақамҳои 555 56 36 31 занг мезанем, боз маълумоти мухтасара мегирем дӯстони азиз. мошин дар тарафҳои ваҳдат қарор дорад.
28500 сомонӣ. бардор азиз, лайкора монен, дар комментария нависен шумо кадом намуди мошинҳо лозим аст. мо ҳама вақт дар фикри шумо ҳастем дӯстон азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ Priora айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. сӯзишвориш бензини холия, хулоса газ аддагӣ нест. Солиш 2013 сол, нархш 38000 сомонӣ. аммо бардоре ки дар комментария хоҳиш кард салом алейкум Lada Priora моненака. ина барои шумо бардорҷон Lada Priora. маромад занг зен дар ҳамин рақамҳои соҳиби мошин 501000250 занг зен муомила кунем. мошинҷи мега дар ҳолати хуби техник қарор дорад. срочно фурӯхта накунед, Россия рафтеси мега корочи. хулоса ҳам як када сум дар поҷаga мошина фурӯхтеса. моториш 1.6 литр, коробка передачи механика. боз занг зен муомила кунед. бардорое ки Priora харен, марамаш монда Priora. панҷум мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. ВАЗ 2112 айни ҳол дар тарафҳои Хоҷанда. мошин 30000 сомонӣ нақд дорад. сӯзишвориш толка бензини холия, газ задагӣ нестанаш. мошинча фасони хушрӯ, краскашави мегӯй ҳози бигиримаш. солиш 2005 сол, коробка передачи механика. моториш 1.6 литр простой. бензини холе гуфтагай. ҳамин рақамода занг занед, муомила кунед дӯстон азиз. мошинча нахадвае корочи, ҳама тараф фасони хушрӯ, молодежи кайгай, расходи кам дарез расход шикайгай хулоса мошинча дор. ягон корош нест мегири, ҳай мекини мегарди корочи. мошин полни спортивния хулоса. моториш хадавои коробка зурибат, хадавои хулоса харидори аниқ занг занед мега, боз муомила мегирем. бекорчиҳо илтимос ки занг назанен, барои мардуми бекорчӣ мега мошин нест. асла ма шумо хоҳиш ки бародаре ки мошин харасе не марамад занг занед аз номи сомонаи далери русия, боз мумкин ки ягон сумша бигзара. 928 75 59 59 занг занед муомила кунед. лайкора монед, шербачаҳо давш видео тамошо кунед. мошини навбатӣ дӯстони азиз BMW 5 series ки айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. нархиш 50000 сомонӣ аст. сӯзишвориш бензини газ, солиш 2001 сол, моториш 2.8 литр дӯстони азиз. коробкаш автоматика аст. мешини худш меравад. 938 59 1970 занг занед, боз камтара мефурӯяд сумша. срочно продаи гуфтагай, хулоса сум дар кора. рангиш сияи хушрӯ. BMW 5M Market. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. документиш солонаи мотор, коробка 100%, хадавои нав. номери WhatsAppш дар ҳамин рӯи экрана. занг мезанем, боз муомила мекунем шербачаҳо. дӯстони аз лайкора монен, дар комментария фикротон нависен, видеонавора поделиться кунен. бародарое ки дӯсту рафиқ дорен, дар мо тавсия битен ки сомонаи мо фақат мошинаҳои нав арзон, мошинаҳои беҳтарин ба қадери шумо дӯстон азиз. фақат шумо дастгирӣ кунен. ай шумо дастгирӣ дӯстон азиз, ай мо мошинаҳои арзон беҳтарин фақат. мошинча бад нест, ҳама тарафа хулоса хушрӯи фасон карда. BMW харо марамад муроҷиат кунен, боз ягон сумша арзон намекунад. коробка автоматика. мегзарем ба дигари мошин дӯстон азиз, Mercedes Benz C-Class. ин Mercedes 66000 сомонӣ нақд дорад. сӯзишвориш бензин плюс газ, солиш 98 солай. коробкаш механика. ягон ҷош мега задагӣ, тарошидагӣ, варид парид, хулоса ҳечи надорад. дард надорад, пусидагӣ надорад, чашмош 100% хушроак, 4 та баллонои 70-80%. даруниш кушоди хушрӯ, кашишам фасони хушрӯ мега, моторошам созаи хушрӯ мекаша. хулоса мошинча ҳама тарафай. я барда дар комментария нависе, шумо фақат мошина мега таъриф мекунен. мо мошинаҳое ки мисол ба таъриф барза реклама мекунем дӯстони азиз. мошини навбатӣ дӯстони азиз, Hyundai дигари. ин Hyundai айни ҳол дар душанбе қарор дорад. нархиш 30000 сомонӣ аст. мошинча ддара аст, 4 дара нест аст. ддара мошин, солиш 2000 сол, моториш 2.0, коробкаш автоматика. ҳамин рақамҳои 905 04 0020 аз номи сомонаи далеро муроҷиат кунен. боз шумода мумкин ягон сум скидка ҳам бикунад. хадавоиш мегӯяд гизарай бад алишам мешава.
якчанд вариантҳои алишӣ дорам. Мисол занг занен, муроҷиат кунем, бигӯем ки ҳамин мошин дорум, болои сум метен ё ки сумша мегирен, вариантҳои алиширо ҳам дар инҷа қайд кардем дӯстон азиз. Краскаша нав карда дастан. Маслоҳошам созай, коробкаҳош ҳамаш созам хулоса. Документаш ҳастай. Алиши мега бо ягон Lacetti Maxima Opel вариантҳои алиши пешниҳод хитон кунен мега. Ва мошини навбатии дӯстони азиз Matiz Daewoo Matiz солаш 2008 солай. Беҳад кам расходаи мошинча фасон камтар расходиш кардагиян 42000 сомонӣ нарх мондагиян. Моториш 1 литрай, коробкаш механика. Мошинча германская, мотор 4 силиндр германский мега, ҳуҷҷатҳо 6 моҳига дорад. Сроги 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. Daewoo Matiz дар ҳамин рақамҳои 94 14 59 12 муроҷиат кунен. Matiz харо маромад барои шумо. Дар тарафҳои Душанбе қарор дорад мошинча. Чориш бензини холи газа дидагӣ нест. Дӯстони аз агар шумо ҳам хона доред, мошин, замин, квартира, умуман ягон маҳсулот доред, маромад ҳамин WhatsApp мода муроҷиат кунед. Мо рекламаш мекунем ҳама вақт. Фақат дастгирӣ дар паноҳи Худованд бошед. Боқӣ дар амони